дар пайи ин тасмим намояндагии вазорати меҳнат ман чӣ кор кунам патент гирифта тонам? ҳеҷ кор карда наметонӣ. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед ва ҳатман лайк бигузоред. Нафарҳое ки мехоҳед границаи Қазоқистон пересекат кунед, номерои WhatsApp-шон мебарояд занг бизанед, ҷойҳои худтона зайн бикунед. Рӯзои наздик граница мебаранд одаморо ва худшон бо даста аз граница бе ягон очират шуморо мегзаронанд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо санҷиши телефонҳои мусофирон дар метроҳои шаҳри Москав. Шурӯъ карда аз 4 феврал дар метроҳои шаҳри Москав санҷиши интихоби телефонҳои мобилии мусофирон ҷорӣ карда шуд. ин иқдом дар доираи қоидаи нави амнияти вазорати нақлиёти Русия роҳандозӣ мегардад. яъне тақрибан як рӯз пеш ин чиз дар метроҳои шаҳри Москав роҳандозӣ шуд. ҳар як нафаре ки ворид шиданӣ мешавад ба дохили ана ҳамон метроҳо телефонҳоша тафтиш мекунанд. ин чиз барои бехатарӣ пайгирӣ шудааст. яъне ҳар як нафаре ки дар ҳар як давлате қарор дорад бояд қонун ва талаботҳои уҷраро хуб тибқи қонунгузориш риоя кунад ва дар ин бора намояндагии вазорати меҳнат барои шаҳрвандони худ таъкид карда гуфт. ба иттилооти намояндагӣ тибқи фармони нав кормандони амният метавонанд телефонҳои мобилӣ, дастгоҳҳои сабту навор, ҳамчунин компютерҳои фардиро бо роҳи фаъол гардонидан ва санҷидан қобилияти кории онҳо тафтиш кунанд. то ҳатто ана ҳамон ноутбукҳову мақсад планшети дигар чизҳое ки шумо доред ба ана ҳамон чизҳо вориди метроҳо мешавед. мисол дар шаҳри Москав коргарҳои амниятие ки дар ҳамон ҷоҳо муқаррар кардагӣ ҳастанд ҳақ ва ҳуқуқ доранд ки мақсад тафтишон кунанд ҳар як чизе ки шумо ворид мекунед ба ана ҳамон метроҳо. ин буд информатсияи нав аз рӯзи 4 феврал қувваи қонунӣ худша пайдо кард. комментарияҳои шуморо хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. ягон нафаре ки мехоҳад фаҳмидан аз Россия депортатсия дорад ё ки надорад, номери WhatsApp мебарояд, дар WhatsApp нависед, проверка запрет мекунанд. Сироҷиддин нависондай: салом ака, ман моҳи ноябр ба Русия рафтам. гости 2 моҳ 20 рӯз истодам. омадам, метавонам 1 моҳ пас равам, ҷавоб медодем. вақти гости аз Федератсияи Русия шумо берун мебироед, тибқи тағйирот ва иловаҳои наве ки шидагӣ ҳастай, аз сари нав барои ворид шудан 9 моҳ пас ҳуқуқ дорем. мирзо нависондай: ассалому алайкум ака, чӣ хеле ман моҳи июн омада патент гирифта, уведомление накарда хона рафтам. ман 3 январ гашта омада патент спорӣ рафтам. мана гардондам, патентите аннулировад буд. ман чӣ кор кунам патент гирифта тонам? ҳеҷ кор карда наметонӣ. вақте ки шумо уведомление роӣ намекунед патентона дар ҳамун кае ки ҳастен дар Россия, патентон аннулировад мешавад. аннулировад кишид 1 сол пас баъд метавонед патент мегиред. як нафари дигар нависондае ки раҳмати худо бародар, дар бораи реестр Сбербанк ягон равшанӣ мекардем. картам маҳкам шудаем. худо нигаҳбонтон. вақте ки шумо ягон проблема доред ва МВД Федератсияи Русия дархост метиҳад ки шодҳои банкии шумо мақсад маҳкам карда шавад ва то он даме ки проблематонро ҳал карден, боз мерен дархост мекунед ба вазорати корҳои дохилии Русия, баъдан метавонанд ки картаи шуморо ҳуй кунанд. ҳасанов нависондай: салому алайкум, ман аз 25 ноябр патент тамом шуд. 3 моҳ шуд. ман граница мерам. чӣ мешавад? чӣ кор кунам? агар ҳамун ягон таксиҳои бовариноке ки шумо дошта бошед худтон бо ана ҳамуно биред, худшон гузаронатон мешавад. ё ки ҳам одамое ки мо гуфтем дар аввали видео қатъиян мо суҳбат кунем, аз ӯҳдаи ҳамин кор баромада битонанд, метавонем гузарем ба граница. як нафар нависондай: салом ака, мегуфтед ки мардуме ки аз аэропорт гардонданд, ба онҳо чӣ мешавад? бисёри нафарҳое ки гардондагиян ягон проблемашон намешавад, вале бисёри нафарҳое ки мегардонанд, роӣ мекунанд, запретшон мекунанд, баъд роишон мекунанд. азиз нависондай: салому алайкум брат, сози хубӣ, саломатиё хуба ака, патент аст сухтагӣ боша, чӣ хел проверка кунем? шеър мо созем бародари азиз. дар бораи проверкаи патент насиб боша дар видеои оянда мо як касе ба шумо тавсия метаҳем, баъд ҳамон хати суҳбат мекунем. азимов нависондай: салому алайкум бародар, баъди граница
чанд рӯз вақт ҳаст патент карданда. вақте ки нав шумо вориди федератсияи русия мешавед, аз нав медароед, он муддати 1 моҳ бояд ки патент шумо дастрас шуда бошад. илҳом нависонда: ассалому алайкум ака, ман дар Москав кор мекунам. Сбербанк маҳкам шуда смс омад ки реестр гуфта амина приложение кор кардест, дига банкҳом кор кардест. Граница рафта биён меша патент дорум. моҳи март тамом мешавад. Граница рафта омада патент супорида гирифтан метавонам. илтимос ҷавоб медодем, хуб мешид. Реестрда ғалтидан мақсад аз рӯи насупоридани ягон ҷаримаву дигар проблемаҳо ва чӣ хеле ки мо гуфтем ба дархост метиҳанд ки шодҳои банкии шуморо маҳкам бикунанд, барое ки мақсад шумо одами хавфнок ба ҳисоб мерен. ҳамин одамое ки қонунро риоя намекунанд, проблема мекунанд, ана ҳамин гуна дар назди қонун ба шумор мераванд ва баъдан шодҳои банкиро маҳкам мекунанд то он дамера ки шумо проблемаҳои доштагитонро ҳал накунед. яъне граница гузаштани шумо барои ҳуй кардани картатон ягон рол бозӣ намекунад, ягон осонӣ оварда наметавонад. зинда ва сарбаланд бошед. видеои имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. саволотон бошад дар комментария бинависонед. худованд ҳамаи мо шумо нигаҳбон бошад.